Дар беморхона як кори аҷиб шуд. Боз чӣ шуд? Як духтарро дидам, гӯё ки Гӯё чӣ? Гӯё чӣ? Гӯё ки дугонаки Омина буд. Худоё, тавба кардам! Ҳатто дар бедорият хоб диданро сар кардаӣ. Духтарам 7 сол шуд, акнун инро қабул кун охир. Аммо агар духтаратро медидӣ, чунин мегуфтӣ? Одамон ба якдигар монанд мешаванд. Модар, ин монандӣ нест. Пагоҳ дар ҳамин соат боз ба беморхона меояд. Хоҳед, агар равем, бо чашмонатон бубинед. Ту чиҳо мегӯӣ? Кӯдакони мардумро назорат кунам, як чиро айб мегӯям. Модар. Келин, хаёл карданро як тараф гузору хӯроки шомро фикр кун. Ман кор дорам, як соат пас меоям. Саломат бош, хайр, хайр.